ассалому алейкум дӯстони азиз, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ ва 1 та мошини фурӯшиам мегардад бо нархи бениҳоят хуб. хонаҳо аз шаҳри Душанбе, аз Федератсияи Россияам ҳаст, аз ноҳияи Файзобод, ноҳияи Вахшам ҳаст. дӯстони азиз, мағозаи фурӯшиам дар имрӯза навормон ҳаст. бениҳоят навори хуб аст. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон албатта ки обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама лозим аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. хотир расон мекунем, рақамҳое ки ҳозир шумо дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошад. хоҳиш мекунем фақат дар WhatsApp ё ин ки Telegram нависед. ҳозир бошад хонаҳоро якта ба якта хати суратошон, маълумотошон ва рақамҳои соҳибошон пешкаши шумо мекунем. якум сар мекунем аз мағозаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар 65 микрорайон ҷойгир мебошад. байни Домода бари Мазорда ҷойгир аст. 84 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, дар якум ошёна худи бинои навастройка мебошад ва аз 12 ошёна иборат аст. мағоза чӣ хеле ки мебинед бо таъмир аст дӯстони азиз ва нархаш $77,000, тақрибан 734-735 ҳазор сомонӣ. рақамҳои соҳиби мағоза дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои ки Россия мебошанд +7 WhatsApp доранд. дӯстони азиз, мағоза дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. минтақаи серодам аст. наздикии бозори Корвон, наздикии бозори Саховат, дар наздикиаш як чандта мактабҳо ҳаст, боғчаи кӯдакона, масҷид, хулос минтақаи серодам мебошад. барои ҳамин чӣ тиҷорате ки шумо дар ин ҷо оғоз мекунед, як рекламаи хуб агар кунед, маҳсулоти хубро нишон диҳед, бо мизоҷон умуман мушкилӣ намешавад. метавонед ин мағозаро харидорӣ карда тиҷорати худро оғоз кунед, ё ин ки метавонед ин мағозаро харидорӣ карда ба иҷорасворидо ҳар моҳ даромади хуб ба даст оред. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская област, город Истра, деревняи Новоселово мебошад. дӯстони гиромӣ, 36 километр то шаҳри Москвая. 16.5 миллион рубли русӣ мебошад нархаш. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин дорад, 3 дархона плюс кухни, гостиная, 2 санузел, кладочная, терраса, вокруг дренаж, дорожка, отмазка, септик 6+, скважина барои об, забор, откатнои ворота, газон, штукатуркаи дарунӣ, деворош пеноблок 40 см ғафсиш мебошад. дӯстони азиз, плюс утеплит ва облицовка кардагӣ кирпичнӣ, барқ 15 киловатта, ҳамаш хулас қоидавӣ беҳтарин мебошад. дӯстони азиз, дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. барои ҳамин марҳамат. варианти хуб аст. ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская област. нархаш 16.5 миллион рубли русӣ, таги 2 миллион сомонӣ мебошад. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, чӣ варианти бошад пешниҳод кунед. муомила дорад, муомилаи хуб дорад, срочно фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, дар ҳамин шаҳри Истра, Московская област, як мошини фурӯшӣ ҳаст. бениҳоят нархи хуб гуфтаистанд. дӯстони гиромӣ, бо диққат гӯш кунед. мошин қарор дорад дар шаҳри Истра, Московская област. солаш 2014 мебошад. Mercedes E-класс, объёмаш 2 турбо ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳояш ҳам 100% аст. срочно пул дар кор шудааст. барои ҳамин мефурӯшанд. дӯстони азиз, нархи ин мошин дар Россия аз 1.5 миллион боло меистад, лекин аз сабабе ки срочно пул дар кор шудагии соҳиби ҳамин мошинда срочно мефурӯшанд бо нархи ҳамагӣ 1,220,000 рубли русӣ. марҳамат дӯстони азиз, варианти беҳтарин аст, бо нархи беҳтарин дар савдо мондагианд. барои ҳамин аз даст натиҳед. касе ки дар Федератсияи Россия қарор дорад,
рақамҳои соҳиби ин мошинро дар рӯи экран мондагием. занг занед, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар пурсон шавед. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. худи мошина мошини беҳтарин аст дӯстони азиз ва бо нархи хуб фурӯхта мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир мебошад. маҳаллаи Навбаҳор. духонагаи пурра аст дӯстони азиз, яъне ҳарду ҳуҷраяш ва ошхонашам низ треза дорад. духонагаи полноценный. ҳоҷатхона ва ҳамомшам низ алоҳида мебошад дӯстони азиз. бениҳоят планировкаи хуб. бо масоҳати 65 метри квадратӣ масоҳаташам хуб аст. дар якум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат аст. хона чӣ хеле ки мебинед бо таъмир мебошад ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархаш 560 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона чӣ хеле ки гуфтем дар Гипразем ҷойгир мебошад дӯстони азиз. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. мактаб аст, баъд аз он боғчаи кӯдакона ҳаст, масҷид аст. аз бозорҳо агар гирем бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем, мактаби 91, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. барои ҳамин кадомеда ки духонагаи полноценни пурра бо таъмир дар Гипразем лозим буд, занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Файзобод. кӯчаи Исмоили Сомонӣ 25 мебошад. рӯ ба рӯи шӯъбаи ВКД. дар 4 ошёна ҷойгир аст. бинои 4 ошёнага мебошад. духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ. соҳиби хона менависад ки шароитош созай. нархаш бошад 270 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона чун ҳар вақта дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона дӯстони азиз ҳарду рақам WhatsApp дорад. барои ҳамин марҳамат, варианти беҳтарин аст. духонага бо таъмир бо нархи ҳамагӣ 270 000 сомонӣ. боз дар ягон кунҷи Файзобод не, дар маркази ноҳияи Файзобод. марҳамат, варианти беҳтарин аст. аз даст натиҳед, занг занед, пурсон шавед. ва охирон хонаи фурӯшӣ музанавормон. хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Вахш. савхози Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Файзбахш мебошад дӯстони гиромӣ. ҳавлии калон аст. 15 сотиқ замин мебошад. заминаш калон. дар умум 2 дархона дораду 1 коридор. дарвоза ва забор дорад. 1000 семен блок аст. об ҳаст, барқам ҳаст. акнун нархаш. хона срочна фавран фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 250 000 сомонӣ ки ин нархам савдо мешавад барои харидорҳои аниқ, барои одамоне ки аз номи канали Dom TJ сухан мекунанд дӯстони азиз. варианти беҳтарин аст. кадоме ки аз ноҳияи Вахш мебошад, марҳамат, варианти хубро аз даст натиҳед. бо нархи беҳтарин фурӯхта мешавад. заминаш замини калон аст. 15 сотиқ, 2 дархона, савхози Вахш, ноҳияи Вахш, 250 000 сомонӣ. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ қарор дорад. занг занед ва ҳатман барои гирифтани тахфиф аз номи канали Dom TJ пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.